салом. хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 25 август ман хиромон бақозода тақдим мекунам. дар шаҳри қирғонтепа як сарбози пойгоҳи 201 Русия барои бо зарби бисёр каратаи корд захмӣ кардани як таксирони тоҷик боздошт шудааст. сохторҳои интизомии вилояти Хатлон мегӯянд ин ҳодиса ҳафтаи гузашта дар ноҳияи Бохтар рӯй дод ва сарбоз Дмитрий Толстой аз рӯи моддаи махсус расонидани осеби сангини ҷисмонӣ боздошт шудааст. падари Тоҳир Султонов, таксирони маҷрӯҳ шуда, мегӯяд писараш ҳамоно дар бемористони вилоятии Хатлон таҳти муолиҷа буда ҳанӯз сабаби дарафтодани сарбозро намедонад. дар ҳамин ҳол дар Душанбе дар гарнизони додгоҳи низомии пойгоҳи 201 мурофиаи ду низомии пойгоҳ Илдар Сахапов ва Фёдор Басимов аз рӯи қазияи куштори бераҳмонаи таксирони тоҷик Раҳимҷон Тешабоев дар ҳоли анҷомёбист. ин куштор моҳи августи соли 2014 дар ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ рух дода сабабаш қарздории сарбозон дар баробари таксирони тоҷик будааст. хабарнигори радиои озодӣ Шодмонии Ятим ки аз дохили мурофиаи додгоҳӣ назорат мекард гуфт додситони низомӣ гуноҳи сарбозонро исбот шуда номида барои Басимов 18 ва Сахапов 14 соли зиндон тақозо кард. ҷазошонатия фарзанди ман бегуноҳ мурда рафт. ҳам худаш мурд, ҳам пулаша гирифтан. ман бе ҳеҷ мондам. Ну, в ходе следствия нам стало известно, что дар ҷараёни таҳқиқот ба мо маълум шуд ки Басимов, қотили таксист Раҳимҷон Тешабоев, баъди ин ҷиноят аз Сахапов талаб кардааст ки кушторро бар уҳда гирад. вақте зерҳимояи ман Илдар Сахапов хоҳиши ӯро рад кард, Басимов ба ғазаб омада бар зидди Сахапов шаҳодат дод. ба ғайр аз эътирофи ҷурм, онҳо бар зидди зерҳимояи ман ягон далели шайъӣ надоранд. У них больше нет никакой улик против моего подзащитного. дар давоми як соли охир ба матбуот ҳадди ақал 3 ҳодисаи бадрафторӣ ва ҷинояти сарбозони пойгоҳи 201 Русия маълум шудааст. ҳодисаи дигар марбут ба авбошии 20 сарбози пойгоҳ дар шаҳри Кӯлоб дар охири моҳи июли имсол аст ки аз рӯи ин қазия додситонии Кӯлоб таҳқиқи худро идома медиҳад. додгоҳи иқтисодии Душанбе ба дари қароргоҳи марказии Ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон муҳр задааст. мақомот мегӯянд ин кор на ба фаъолияти ҳизб, балки ба баҳси кумитаи сармоягузорӣ бо соҳибмулки бино рабт дорад. басташавии қароргоҳи Ҳизби наҳзати исломӣ 20 рӯз пеш аз анҷумани ҳисоботӣ ва интихоботии он сурат мегирад ки қарор аст раҳбари ояндаи ин ташаккули сиёсиро муайян кунад. дар ҳизб мегӯянд қарори додгоҳ асос надорад. ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон солҳои охир дар бораи афзоиши беш аз пеши фишорболои ин ташаккули сиёсӣ аз ҷониби мақомоти кишвар изҳори нигаронӣ мекунанд. ним сол пеш шӯрои сиёсии ҳизб аз раисаш Муҳиддин Кабирӣ хост ки муваққатан ба Тоҷикистон наояд, чун ба иддаои онҳо эҳтимоли ҷисман аз байн бурдани ӯ вуҷуд дорад. дар Тоҷикистон дастрасӣ ба шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук ва Ютюб маҳдуд шудааст. ин тасмим аз ҷониби хадамоти алоқаи Тоҷикистон гирифта шуда ба ширкатҳои мухобиротӣ бидуни шарҳ амр шудааст ки дастрасиро ба шабакаҳои маъруфи иҷтимоӣ масдуд кунанд. айни замон мақомот ин тасмимро ошкоро шарҳ намедиҳанд. бархе аз корбарон аз дастнораш шудани шабакаи Инстаграм ва наҳзати торнамои расмии Ҳизби наҳзати исломии Тоҷикистон низ хабар медиҳанд. ширкатҳои фароҳамкунандаи интернет ва алоқаи мобилии Тоҷикистон дар гузашта низ борҳо дастрасии муштариёнро ба сомонаҳои хабаррасону шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла радиои озодӣ дар иртибот бо рӯйдодҳои моҷаробарангези сиёсӣ назири пахши изҳороти полковники собиқи Омон ва узви гурӯҳи давлати исломӣ маҳдуд карданд. ҳудуди 30 коргари як корхонаи чинии хиштбарорӣ дар шаҳри Кӯлоб ба далели пардохт нашудани маошашон дар давоми 4 моҳ корпартоӣ карда аз шаҳрдорӣ дар ҳалли қазияашон ёрӣ хостанд. коргарони ширкати Имомаскара мегӯянд ҳаққи муздашон дар ин муддат 27 000 сомониро ташкил додааст, вале раҳбарияти корхона аз пардохти ин маблағ худдорӣ мекунад. اصلا میگم که برای نه شما دگان شهرنامه برای هم 11000 تومان خرج کنه بس جونشین رای شما خود طرف یا ما جونشین میگم که شما نخرید دنگور چی وطن خودمون چی айни замон дар шаҳрдорӣ мегӯянд ки кормандони ин коргоҳ бидуни шартномаи меҳнатӣ бо корхона ба кор пардохта ҳоло дар як ҳолати беҳуқуқӣ қарор гирифтаанд.
ширкати имомаскара ваъда додааст ки ҳоло нисфи ҳақмузди коргаронро пардохт мекунад ва баъди анҷоми ҳамаи корҳо маблағи боқимонда ҳам пурра пардохт мешавад. ширкати чинии хиштбарории имомаскара 5 моҳ пеш дар Кӯлоб ба кор пардохтааст. матбуоти русӣ дар бораи як рафтори ҷавонмардонаи муҳоҷири тоҷик хабар медиҳад ки баъди дар дохили маршруткааш пайдо кардани бастаи пул онро ба соҳибонаш баргардонид. ин ҳодиса якшанбеи гузашта дар шаҳри Екатеринбург рух дод. ронанда бо номи Равшан баъди анҷоми рӯзи корӣ дар дохили маршруткаи корияш сумкаи ношиносеро бо 850 000 рубл наздики 12 000 доллар пул пайдо карда, баъди интизори 2 рӯза худ ба ҷустуҷӯи соҳиби пул рафтааст ки суроғааш зимнан дар рӯи мактуб навишта шуда буд. соҳибони пул ҷуфти пиронсоли лолу ношунаво буданд ки баъдан барои ин рафтори равшан ба раҳбарияти ӯ ташаккури худро тавассути паёми телефоние ирсол карданд. барои дидани шакли муфассали ин хабар ва дарёфти матолиби бештари хабариву видеоӣ ба сайти интернетии радиои озодӣ, шабакаҳои иҷтимоии Фейсбук, Твиттер, Ютюб ва ҳам замимаи радиои озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.